ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷаласаи кори доир гардид. дар заминаи дастурҳои сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супоришҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар маҷлиси назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент масъалаҳои муҳими рӯз мавриди баррасӣ қарор дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни шунидани гузориши муовинони раиси шаҳр ва дигар масъулон дар бораи вазъи соҳаҳои хоҷагии халқ таваҷҷӯҳи роҳбарони ниҳодҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва роҳбарони корхонаю муассисаҳои марбутаро ба назорат ба вазъи зимистонгузаронӣ дар муассисаҳои таълимию тиббӣ, дар ҳолати хуб нигоҳ доштани роҳҳои нақлиётӣ, зери назорати ҷиддӣ қарор додани рафти иҷрои барномаи рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳр барои солҳои 2021-2025, сохтмони корхонаҳои бунёдшавандаи саноатӣ, омодагӣ ба мавсими кишти баҳорӣ, таҳияи сохтори кишти баҳорӣ, ба ҳисоб гирифтани захираи тухмии картошка, бо тарҳи нав роҳандозӣ намудани чароғонкунии кӯчаю хиёбони марказии шаҳр, ташкили ҷойҳои нави корӣ, вазъи сохтмони иншооти ҷашнӣ, омодагӣ ба таҷлили бошукӯҳи ҷашнҳои миллӣ аз ҷумла ҷашни Наврӯз ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ҷалб намуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хӯрамгардонӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ, ҳунармандӣ, баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз шинос гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузоришҳои дигари барнома. таваҷҷӯҳ намоед. дар маҳаллаи нави деҳаи Косатароши ҷамоати деҳоти Косатарош бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, саҳмгузории сокинон ва шахсони саховатпеша корҳои охирини сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 123 идома дорад. зимни боздид раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ин ҷамоат аз рафти омода намудани таълимгоҳ ба қабули хонандагон шинос шуд ва аз сифати корҳои ороишӣ дар роҳраву синфхонаҳо насби воситаҳои аёни таълим изҳори қаноатмандӣ карда шуд. бояд гуфт ки ҳоло бо ҷалби ҳашарчиён саҳн ва атрофи бинои иловагии таълимгоҳ ба тартиб оварда шуда он барои ба қабули хонандагон омода карда мешавад. бинои нави муассисаи нави таълимгоҳ аз 2 қабат, 14 синфхонаи таълимӣ ва ҳуҷраҳои ёрирасон иборат буда 700 нафар хонандагон дар 2 баст ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. дар маҳаллаи нави деҳаи Чорбоғ бошад бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва саҳмгузории сокинон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 81 бинои иловагӣ сохта мешавад. ҳоло ҳашарчиён ба бардоштани девор машғул буда бино аз 5 синфхона ва 2 ҳуҷраи ёрирасон иборат хоҳад шуд. баъди итмоми сохтмон 250 нафар хонандагон дар 2 баст ба таълим фаро гирифта норасоии ҷой дар таълимгоҳ бартараф карда мешавад. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Косатарош раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ташаббуси сокинони деҳаи Чорбоғ барои кандани чоҳи амудӣ барои бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намудани сокинон баҳои баланд дод. ҳоло дар соҳили дарёи Моғиён ки аз канори деҳа мегузарад, корҳои омодагӣ барои кандани чоҳи амудӣ идома дошта, таҷҳизот ва лӯлаҳои оҳанӣ омода карда шуданд. бо анҷоми кандани чоҳи амудӣ ба масофаи 2 километр бо қубри қудраш 50 миллиметр оби нӯшокӣ бурда эҳтиёҷи беш аз 180 оила таъмин карда мешавад. зимнан сокинон ва соҳибкорони деҳа барои ободии он дастаҷамъона камарбаста бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар бунёди беморхонаи минтақавӣ, пул, муассисаҳои таълимӣ, ободии роҳ саҳми арзанда гузоштанд.
бо истифода аз имтиёзҳое ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои рушди ҳунармандӣ муқаррар намудааст, сокини деҳаи Нови Чомоқи ҷамоати деҳотии Косатарош Сабоҳат Шарофова барои зиёд намудани намунаҳои ҳунари дастидӯзӣ талош менамояд. ӯ ҳанӯз аз хурдсолӣ ба дӯзандагӣ шавқи зиёд зоҳир намуда, аз модараш ва дигар бонувони ҳунарманд асрори ин пешаро аз бар намудааст ва ҳоло хонаи ӯ намоишгоҳи ҳунарҳои мардумиро мемонад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни боздид аз ҷамоати деҳотии Косатарош бо намунаи ҳунарҳои ин бонуи чирадаст шинос шуда, ба он баҳои баланд дод. маҳсули дасти ӯ аз қабили қуроқ, ҷомаи кӯрпача, болишт, гулпартоӣ дар мато ва ғайраҳо бо ҳунари баланд омода шуданд ва талабгорони зиёд низ доранд. ӯ ҳамчунин ҳунарашро ба хоҳишмандон меомӯзонад ва даҳҳо нафар духтарони деҳа аз ӯ бо асрори ин пеша бохабар шуданд. ман Шаропов Сабоҳат 20 сол боз ба ҳамин кор машғулам. برای کلی داماد ها میدازیم، خوراک میدازم، کشیده میدازم، چپان، شال میبافم. از همه حساب زندگی پیش میبریم. شاگردان، کلینام، دخترها، همسایه ها میبیان. сокини деҳаи Чорбоғ Собир Комилов беш аз нисфи умри худро ба соҳаи барқ бахшидааст ва ҳоло дар ҳалқаи пайвандону наздикон давлати пирӣ меронад. зимни дидорбинии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ин пирӣ барнодил ӯ лаҳзаҳои ҷолиби зиндагиашро ба ёд оварда қаноатмандиашро аз таваҷҷуҳи пешвои муаззими миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба совмандону собиқадорон баён дошт. дар ин сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент ҳамчунин бо омӯзгори собиқадор ки беш аз ним аср ба таълими наврасон машғул будааст, сокини шаҳраки Суғдиён Мирзо Ёров дидорбинӣ карда ба ӯ барои саҳми арзанда гузоштан дар тарбияи насли навраз изҳори сипос намуд. ба собиқадорони барӯйманд тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. мустаҳкам намудани пойгоҳи моддии муассисаҳои таълимӣ аз масъалаҳои муҳимест ки дар заминаи сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сархати фаъолияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қарор дорад. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти бунёди бинои муассисаи таълимӣ барои 240 ҷой дар Якбаст дар деҳаи боғчаи ҷамоати деҳоти Шинк ба бинокорони ширкати сохтмонии Су-се барои дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати хуб анҷом додани сохтмон дастурҳо дода шуд. ҳамчунин бинокорон муваззаф шуданд ки барои таъмири роҳ то таълимгоҳ ва бо намои зебо тарҳрезӣ намудани саҳни он тадбирҳои зарурӣ андешанд. бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар мавсими камобии дарёи Сарафшон ки ба фасли тира моҳи зимистон рост меояд, корҳои соҳилбандӣ идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ аз рафти соҳилбандии дарёи Зарафшон дида намуд. ба ин кор ҳоло ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хайри Сафо бо ҷалби экскаватори пуриқтидор машғул буда, ҳамчунин сохтани хиштҳои бузургҳаҷми бетониро барои мустаҳкам намудани соҳил дар ин ҷо ба роҳ мондааст. аз ин тариқ соҳили дарё аз обхезӣ эмин нигоҳ дошта дар оянда даҳҳо гектар заминҳои соҳилӣ ба гардиши кишоварзӣ ворид карда мешавад. барномаро идома медиҳем. мутобиқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон санаи 2 марти соли 2025 интихоботи вакилон ба маҷлиси намояндагон ва маҷлисҳои маҳаллӣ баргузор мегардад. бо мақсади омодагӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон машварат доир гардид.
бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 4 декабри соли 2024 таҳти рақами 882 санаи 2 марти соли 2025 интихоботи даъвати навбатии вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо ва тибқи талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот интихоботи вакилони ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳот баргузор мегардад. дар машварати дастурдиҳӣ ки дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки аъзоёни комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳр ва аъзоёни эҳтимолии комиссияҳои ҳавзавии интихоботӣ баргузор шуд, муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода, коршиносони комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Аваз Назаров ва Далер Қодирзода ба ҳозирин муҳтавои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2024 таҳти рақами 882 дар бораи таъини интихоботи даъвати нави маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ, қонунҳои конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ, дар маҷмӯъ низоми интихоботиро дар мамлакат шарҳ доданд. аз ҳозирин даъват карда шуд ки барои тибқи муқаррароти қонунҳои ҷорӣ озоду демократӣ баргузор намудани ин маъракаи муҳими ҳаёти сиёсии кишвар мусоидати фаъолона намоянд. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. мутахассисони корхонаи муштараки Зарафшон дар озмуни байналмилалӣ байни корхонаҳои саноати кӯҳӣ ва маъдан иштирок карда ба ҷойҳои намоён шарафёб гардиданд. корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин Зарафшон яке аз корхонаҳои муқтадири саноати кӯҳӣ ва металлургии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта дар рушди соҳаи иқтисодии кишвари мо саҳми арзанда дорад. дар вилояти Синзияни ҷумҳурии мардуми Чин аз тарафи роҳбарият ва кумитаи иттифоқи касабаи карпарасти Зиҷин бори нахуст озмуни маҳорати техникии корхонаҳои муштараки соҳаи саноати кӯҳӣ ва металлургӣ баргузор шуд. бо иқдоми маъмурият кумитаи иттифоқи касабаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон дар ин озмуни сатҳи ҷаҳонӣ 10 нафар мутахассисони корхона таҳти роҳбарии раиси кумитаи иттифоқи касаба Фатҳулло Рустамов, тарҷумон Ҷӯрақулзода Машраб ширкат варзиданд. мавриди зикр аст ки дар байни 18 корхонаи муштараки кишварҳои ҷаҳон ва корхонаҳои саноати маъдани карпарасти Зиҷин 4 нафар мутахассисони корхонаи муштараки Зарафшон Назаров Рабимҷон ба дарёфти ҷои дуюм, Қаҳоров Абдуназар ба дарёфти ҷои сеюм, Имомов Хайём ва Расулов Сафар Муҳаммад ба дарёфти мақомҳои ифтихорӣ сазовор шуданд ки ин беҳтарин нишондод дар байни ҳамаи корхонаҳои муштараки саноати маъдани кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил арзёбӣ гардид. бо мақсади қаршиносии ғолибон ва иштирокчони фаъоли озмуни зикршуда дар корхонаи муштараки Зарафшон ҷамомади бошукӯҳи маъмурият ва кумитаи иттифоқи касаба доир шуд. раиси кумитаи иттифоқи касаба Фатҳулло Рустамов бо арзи сипос ғолибонро шодбош гуфт ва иттилоъ дод ки бо қарори раиси кумитаи марказии иттифоқи касабаи Тоҷикметалл муҳтарам Абдулло Холиқов барои ғолибон ва ширкаткунандагони фаъоли озмуни техникии сатҳи ҷаҳонӣ мукофотҳои пулӣ ҷудо шудааст. дар ин ҷамомади бошукӯҳ директори генералии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон Вен Яфин зимни суханронӣ
ҳамаи иштирокчиён ва ғолибонро бо ин пирӯзӣ саимона табрику муборакбод намуд. ба онҳо арзи сипос кард ва ҳамзамон таъкид кард ки дар оянда низ аз тарафи маъмурияти корхона барои баландбардоштани сатҳи маҳорати техникии коргарон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. дар наздике ки озмун дар чин гузаштагӣ буд, коргарои мо низ дар ҳамон озмун иштирок карданд ва раҳмат ба шахсиятое ки аз раиси корпораtsiya сар карда иттифоқи касаба, директори генералӣ, коргарои шӯъбаи захираҳои одамӣ ташкил карданд. имрӯз директори генералӣ тасмим гирифтанд ки барои табрикоти шумо кӯтоҳ ҳам бошад якчанд сухан гӯям. 这次这个比武大会呢，公司的员工们呢，代表公司取得了优良的成绩，在这里呢，我向各位表示祝贺。 ман ҳамаи шуморо барои рафта иштироки фаъол карданатон дар мусобиқаи байналмилалӣ аз номи компания ташаккур мекунам. дар як фазои фараҳу шодмонӣ ба ғолибони озмун, иштирокчиёни фаъол ва масъулини сохторҳои марбута мукофотҳои пулӣ тақдим гардид. ғолибону ширкаткунандагони озмун ба маъмурият, кумитаи иттифоқи касабаи корхона ва ба раиси кумитаи марказии иттифоқи касабаи тоҷикметалл абдулло холиқов барои ғамхорию қарзшиносӣ сипосгузорӣ карданд. ман ҷӯрақулзода машраб зода ва истиқоматкунандаи деҳаи филмандари ҷамоати деҳоти костаро шаҳри панҷакент мебошам. ман миннатдории худамро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки дар ҳамин хел фазои ором осуда мо ҷавонон зиндагӣ ва умр ба сар мебарем. бо ибтикори роҳбарияти корхонаи муштараки Зарафшон мо якчанд ҷавонони болоёхат ба ҷумҳурии халқии Чин ба иштироки мусобиқаи техникӣ рафтем ва дар он ҷо коргарони корхонаи муштараки Зарафшон аз худ лаёқати боло нишон дода дар он ҷо ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд ки дар он ҷо аз корхонаи муштараки мо 10 нафар иштирок намуда, аз онҳо 4 нафар соҳиби ҷоиза гардиданд. таъкид шуд ки барои иштироки ҳайати намояндагони корхона дар озмун таҳияи санадҳои зарурӣ, муовини сарвари корхона Ашуров Ҳаким, муовинони сардори зершӯъбаи кадрҳо Амриддин Фахриддинов, Муслиҳиддин Муҳиддинов, муҳосиби кумитаи иттифоқи касабаи корхона Обид Маҳмудов ва дигар масъулин мусоидат карданд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Шоҳҳусайн Солиҳов. аз тарафи кормандони хадамоти оташнишонии шаҳри Панҷакент бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар ҷамоатҳои деҳотии Халифа Ҳасан ва Сӯҷина мулоқоту суҳбатҳои тарғиботӣ гузаронида шуд. баҳри иҷроиши талаботи фармони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 224 аз санаи 16 апрели соли 2015 дар бораи тартиби гузарондани чорабиниҳои профилактикию оташнишонии комплексӣ бо рамзи муҳофиза аз тарафи нозирони назорати давлатии бехатарӣ аз ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ва ҳайати шахсӣ баҳри пешгирии ҳодисаи сӯхтор дар фасли сармо, баҳри таъмини молу мулки давлат ва шаҳрвандон аз ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар иншоотҳои хоҷагии халқ новобаста аз шакли моликият аз тарафи муҳандисону нозирони назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтор корҳои фаҳмондадиҳӣ бо шаҳрвандону масъулини иншоотҳо дар самти риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор гузаронида шуда. дар иншооти хоҷагии халқ ва манзили истиқоматии шаҳрвандон корҳои ташвиқотию тарғиботӣ оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз ҳодисаи сӯхтор ба роҳ монда шуда бо фаъолон ва раисони маҳаллаҳои ҷамоатҳои деҳоти Халифа Ҳасан ва Сӯҷина аз тарафи сардори қисми мустақили 38-уми ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ подполковники хизмати дохилӣ Аминзода Бобоҷон Амин вохӯрӣ гузаронида шуда. корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор ҳангоми истифодаи таҷҳизоти барқию газӣ гузаронида барои дар ҳолати омодабош нигоҳ доштани манбаъҳои оби оташнишонӣ, озод нигоҳ доштани роҳҳои нақлиётгузар дастурҳо дода шуда, суҳбатҳои судманд гузаронида шуд.
бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоъотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.